Салом алейкум. Кадоме ки Тоҷикистон равонае, агар иншаалло соати 2 рахта мебуроем, срочно занг занед, мошин комфорт меяд, ба ҳазур мерен, я на ораган мошин ба ҳазур мерен. Бинед. Ози багача мепушам, багача ина автоматически шуда. Багача бинед чанд қай бор дора мерава. Срочно занг зане, 10,000 занг зане, бо иншалло чақчақ мекунем. Ҳамон кас мерафтагӣ бошад. Инака занг занам. Срочно кадоме мера? Тоҷикистон. То Ҳисора, марҳамат, то Ҳисора мерем. Одамое ки бор дорем, ба ҳазур боротон ҳам мера, худотон ҳам мерем. Душанбе мерем, Ҳисор мерем, то ҳунҷо иншаалло. Аввалаш худованд аст, соҳ саломат мерем.